يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. کیست الله؟ ҳама намозҳои мо баҳри Аллоҳ ба ҳамон касе ки офаридгори мавҷудият аст ва аз ҳама карим аст барои офариниш ва ба иродаи ӯ ҳама офариниш итоат мекунанд. ва ӯ ягона касест арзандаи ибодат ва ӯ ба худ надорад ҳеҷ шарике, ҳеҷ писаре, ҳеҷ духтаре, ҳеҷ касе нест ки ӯ маслиҳат пурсад, ҳеҷ касе ва ҳеҷ чизе нест дар ҳеҷ куҷо монанд ва мисли ӯ. ҳама намозҳои мо баҳри Аллоҳ. ӯ шоҳ аст, шоҳи касоне ки озодӣ мехоҳанд ва ӯ ягона касест ки ба ҳамаи офаридаҳояш ҳукмронӣ мекунад. ӯ касест ки ҷон медиҳад ва ӯ касест ки ҷон мегирад ва марг ба ӯ ҳукмронӣ карда наметавонад, чунки ӯ то абад зинда аст ва ӯ аз-самад аст. ӯ абадӣ аст ва танҳо ӯ аст бузург. ҳама намозҳои мо баҳри Аллоҳ. касе ки ҳукмрон аст ба ҳар як чиз ва ҳокимият дар дасти касе нест ғайри ӯ. ҳеҷ қуввае ва ҳеҷ таъсироте нест ки фоида ё зараре расонда тавонад ғайри розигии ӯ. ва ӯст офаридгори ин дунёи мушкил, биноӣ ё пинҳонӣ, ошкоро ё махфӣ, заминҳо, ҳама он чизе ки дар он аст ва ҳама он чизе ки дар зери он аст. ӯ касест ки фиристод паёмбаронро ва анбиёҳоро, дуруд бар онҳо, танҳо бо як паёми қатъии яктопарастӣ дар бораи он ки нест ҳеҷ маъбуде арзандаи ибодатҳои мо, нест ҳеҷ маъбуде арзандаи итоати мо ғайри тавоно, якто, танҳо ва ӯ надорад ҳеҷ шарике. паёмҳои қаблие ки иваз карданд дунёи он ҷойҳоеро ки ба он ҷо паёмбарон фиристода шуда буданд. ин паёмҳо чӣ гунае ки мо медонем иваз карда шуданд ва ҳатто паёмбароне ки он паёмҳоро овардаанд номҳояшон имрӯзҳо гум шудаанд. мо онҳоро дар як доираи умумӣ медонем, чунки Аллоҳ мегӯяд дар Қуръон: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. ҳамоно дар ҳар гурӯҳе пайғамбареро фиристодем ки худоро бипарастед ва аз бутҳо эҳтироз кунед. ин паёми муҳимтарин дуруст нигоҳ дошта шуд дар ислом, он гуна ки қабл аз ин нигоҳ дошта нашуда буд. на аз барои он ки паём дигар буд, ин аз ҳамон паёмҳои пешина буд, лек ҳақиқат дар он аст ки дигар ҳеҷ ягон паёмбаре намеояд баъди Муҳаммад. ва аз ҳамин сабаб паём бояд ки ҳимоя карда шавад, бояд ки нигоҳ дошта шавад, он гуна ки ҳеҷ ягон аз паёмҳои пешина ҳимоя нашуда аст. ман ба бединон мегӯям, шумо медонед он чизе ки муайян шудааст 40 сол қабл, он чизе ки шумо таркиши бузург мегӯед, аллакай гуфта шудааст дар он китобе ки ман мехонам, дар Қуръони муқаддас. ин ҳодиса 1400 сол пеш зикр шудааст дар сураи Анбиё, сураи 21, ояти 3. أولم يرى الذين كفروا оё кофирон надиданд ки أن السماوات والأرض كانت رتقا فتقناهما. осмонҳову замин баста буданд, пас мо онҳоро во кардем. чизеро ки шумо таркиши бузург мегӯед, ман дар дастам пружинаро тасаввур мекунам ва ӯро зер мекунам. зер карда ӯро хело хурд мекунам ва хело қувваи зиёд ҷамъ мешавад дар пружина. ӯро сар медиҳам, метаркад. тарзи офариниши коинотро ки 40 сол пеш дарак ёфтед, гуфта шуда буд дар китоби муқаддаси Қуръон 1400 сол қабл. ки инро пешгӯӣ карда метавонист дар Қуръон? бединон мегӯянд, шояд касе навиштааст, шояд касе дарк кардааст, шояд касе тахмин кардааст. ҳама инсон навобаста аз он ки ӯ кист, ӯ дар куҷо аст,
ё ӯ чӣ кор карда истодааст? ҳатман ин гуна саволҳоро ба худ медиҳад. Онҳо мехоҳанд бидонанд ман дар куҷоям, чӣ тавр ба ин ҷо омадам, магар мақсаде дорам, агар дорам пас чист? Ягона касе ки ба ин савол ҷавоб дода метавонад, ин худи офаридгор аст. Агар бошад офаридгор, пас танҳо медонад ки чаро мо офарида шудаем, чиро аз мо интизор аст ӯ ва чист ҳақиқати аслии ин ҳаёт. Аллоҳ нишон дод ба одамон аз замони одам то замони ҳозир. Ӯ нишон дод ба одамон ки аз онҳо чӣ мехоҳад. Ин як чизи оддӣ аст. Ин ибодат кардан ба ӯ, танҳо ба ӯ ва касеро ба ӯ шарик надонистан аст. Далелан мо медонем ки ин ҳаёт монанди имтиҳон сохта шудааст аз Аллоҳи Тавоно. Ана барои чӣ мо таваллуд мешавем ва барои чӣ мо мемирем. Мо бояд ки аввалу охир дошта бошем, то ин ки моро имтиҳон кунанд. Дар дунёи оянд, дар дунёи баъдӣ касе такрора намемирад. Одами бад ё одами хуб, ҳардуяшон бармегарданд ва идома медиҳанд зиндагиашонро дар дунёи баъдӣ, дар вазъияти хуб ё на он қадар хуб, вобаста аз имтиҳони супоридаашон. Ибодат кардан ба Худои Иброҳим алайҳиссалом, ана он чизе ки омӯзониданд ҳамаи паёмбарон. Худои арш ва курсӣ, гап меравад оиди Худои оламиён. Алҳамдулиллаҳи раббил аламин. Гап меравад оиди Худои коинот ва он чизе ки дар болояш аст. Ҳама коинот ва он чизе ки баъди ӯст. Мо зиндагӣ дорем дар ин дунё ва мо мафтун шудаем ба ин дунёе ки Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло онро хеле зобо офаридааст. Мо дил бастаем. Бубинед ки миллиардҳо одамон зиндагӣ доранд дар ин дунё дар айни замон. Зиёда аз 6 миллиард одамон зиндагӣ доранд дар ин дунё дар айни замон. Ин дунёи Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло чунон бузург аст ки боз ҷой мерасад дар ин дунё барои миллиардҳо одамон. Лекин чист ин дунё дар муқоиса бо он чизе ки Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло дар беруни он офаридааст? Ин дунё хело хурд аст. Ин дунёи хурдтарин аст барои Аллоҳ. Ночиз аст, ҳеҷ аҳамияте надорад. То он дараҷае ки агар муқоиса кунем бо офтоб ин ҳамагӣ як ситора аст. Шумо илмро аз ман зиёд мефаҳмед. Аниқтараш шумо ба ман бигӯед. Сайёраи Заминро гиред ва ӯро ҷой кунед дар даруни офтоб ва шумо метавонед ки 1,3 миллион сайёраи Заминро ҷой кунед дар офтоб. 1,3 миллион сайёраи Замин дар офтоб. Аллоҳу акбар. Аллоҳ бузургтарин аст. Офтоб ин як ситора аст. Як ситора. Ва боз ҳастанд ситораҳое ки нисбати офтоб дар миллионҳо баробар калон ҳастанд. Лозим аст шумо ба ман бигӯед. Лозим аст ки миллионҳо ситораҳо барои сохтани як коинот. Ва бигӯед ба ман ки дар он ҷо миллиардҳо коинот ҳастанд. Ва акнун иҷоза диҳед ки ман ба шумо бигӯям. баъди ҳамаи ин, ҳама он чизе дар осмон аст. ҳама он чизе ки мебинед дар осмон, вақте бардоштед саратонро ба боло нигоҳ кардед, ҳама он чизе ки мебинед дар осмон, зиллионҳо галактикаҳо. Бигзоред ки бигӯям, ҳамаи инҳо қарор доранд дар дохили осмони якум. ҳамаи инҳо қарор доранд дар дохили осмони якум ва Аллоҳ офаридгори 7 осмон аст. 7 осмон. ва масофаи байни осмони якум то осмони дуюм ин 500 сола роҳ мебошад. яъне роҳи байни онҳо ин 500 сола роҳ мебошад. ва бо чӣ гуна суръат танҳо Аллоҳ медонад. Танҳо Аллоҳ медонад. Лозим мешавад 500 сол то ки аз осмони якум то осмони дуюм бирасӣ. 500 сол аз осмони дуюм то осмони сеюм. Сеюм то чаҳорум. Чорум то панҷум. Панҷум то шашум. Шашум то ҳафтум. Масофаи байни ҳар яки онҳо 500 сола роҳ аст. ва баъди 7 осмон وسع كرسيه السماوات والأرض. ҳамаи шумо хондаед ояталкурсиро. ҳамаи шумо медонед ояталкурсиро. баъди ин мешавад курсии Аллоҳ. Курсии Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло. медонед 7 осмоне ки ҳозир дар борааш гап задем, агар муқоиса кунем бо курсии Аллоҳ, гӯё ки вуҷуд надорад. Ночиз аст. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои мисол гуфтааст дар як ҳадис:
ба мо як мисоли хело фаҳмо овардааст нисбати 7 осмон дар муқоиса бо курсии Аллоҳ. Чаллаеро бигиред аз ангуштатон, чалларо аз ангуштатон бароред, ӯро дар биёбоне партоед. Масалан, биёбони саҳро аз ҳама биёбони калон дар дунё. Бубинед, чалларо мо ҳозир мепартоем дар биёбони саҳро. Тасаввур кунед ба худ ин чалларо дар муқоиса бо биёбони саҳро. Ҳеҷ чиз. 7 осмон ин чалла ва курсии Аллоҳ ин биёбони саҳро аст. баъди курсии Аллоҳ мавҷуд аст арши Аллоҳ. وكان عرشه على الماء. мавҷуд аст арши Аллоҳ. такроран Расулуллоҳ ба мо шарҳ додааст, то ки мо инро бифаҳмем. ҳамон чалларо гирифта дар биёбон ҷой кунед. ин маротиба чалла ин курсӣ ва арш ин биёбон аст. чист курсӣ дар муқоиса бо арши Аллоҳ? ҳеҷ чиз. мавҷуданд малоикаҳое ки мебаранд арши Аллоҳро. Сарҳояшон дар осмони ҳафтум, пояҳояшон дар сатҳи заминӣ қарор доранд. дӯстонам, ва баъди ин худои аларш ва курсӣ. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. ӯ аз ақли мо берун аст. чӣ гуна аст андозаи Аллоҳ? Кӣ аст Аллоҳ? Чӣ аст Аллоҳ? бузургии Аллоҳ аз тасаввуроти ночизи майнаи сари ман тамоман берун аст. ва ӯ касест ки одамон ба ӯ сару кор мегиранд. يعلم ما